Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахштеҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Хонаҳои тайёр ҳастае ки бо нархҳои 65 000 сомон, 70 ва нархҳои боло қиматам ҳастае. Ҳар гуна хона, якхонага, духонага, сехонагам ҳастае. Агар шумо ном чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, шумо ном чизе ки барои фурӯшӣ боша, маромад рақамҳои мо ҳастае. WhatsApp на 20-24 соат кор мекунад. WhatsApp, имо Telegram дорад. Ягон замин мехарем, квартира мефурӯшем, ягон чизи фурӯшӣ дошта бошем, маромад мошина чизе набоша, рӯй кунем, мо реклама мекунем. Дар имза навор ҳастае хонаҳои фурӯшӣ аз ноҳияи Хуросон қабул кардем, аз шаҳри Кӯлов, шаҳри Душанбе, территорияи Данғара, шаҳри Бухтар, шаҳри Исо Дӯстона, шаҳри Ваҳдат, территория Дӯстона Турсунзода ҳастае ва якде одамда замин ёки хона дар ки сумшон тайёр ҳастае ва ҳастае магазини интернет магазин ҳастае ки барои одежда, барои либосҳои мардона ки ваяшам реклама мекунем дӯстони азиз ва обшим ҳар гуна чизое ки ҳамин наворда роӣ кардаги мо ба шумо пешкаш мекунем. Ва курси имрӯза бошад 114 сомону 50 дирҳам ҳастае. Бозам мекардаме ки ягон чизи фурӯшта рақамҳо ҳастае WhatsApp маромад роӣ кунем. Мегзарем ба қисми эълонои имрӯза. Дӯстони азиз, як бародари тоҷики мо дар Москва дар мақсади бозори Садовод интернет магазин дорад ки либосҳои мардона, яъне ки костюмҳои мақсад ки двойка, хоб жемпер, мақсад футболка, хоб джинс, кроссовки, ҳамаи намуд фирмини мақсад ки ҳар гуна доранд, оригинал мақсад ки доставка мекунам ба тамом шаҳрҳои Тоҷикистон ва тарафҳои Москва, ҳамин тарафҳои Россия любой ҷо доставка мекунам. Двойка дӯстони азиз, макасинкои фасон мақсад, сумка барои мисол гаштан, барои мисол ягон паспорт мондан, хоб ҳамаи намуд стилои бурук, ҳамаи намуд мисол костюм, футболка, обшим ҳамин мақсад ки магазини одеждаи мақсад ки обуву мисоли намхалии болопушу, такпуш ҳама ҳастае. бо ин чунин ҳастае ки агар аз номи канали мо гап бизанед дӯстони азиз, ба шумо скидка мекунанд. Ин бародари тоҷики мо уже чанд солае ки ҳамин интернет кафеи худашона доранд дар бозори Савдовод. Доставкашон мегӯяд, гарантияш мегӯяд, мақсад ки любой ҷо мекунем. хоб маромади рақамҳошон ҳастае, рақамҳои Россия кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. шахсоне ки мисол мехоҳанд ягон чиз заказ кардан барои либосҳои зимистона ёки барои мисол тирамоҳона, ина бародари тоҷики мо интернет кафе дорад, любой намуд мақсад ки форма дорад. агар шумо хоҳед бо суратоша бо дар шумода роӣ мекунед, чизе ки дар навор дестед ҳамин чора дорад, бо ҳар рӯз хай борои нав овардестиянд. маромад ба шумо тавсия метавонем дар ҳамин аккаунт метавонед ки ягон бор агар ягон форма дар кор боша барои шумо мақсад дар ҳамин аккаунт заказ кунем ба шумо расонда мегирад. маромад мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, сирочинаи қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Хуррамзамин, мақсад ки ҷартепаи пешинада. ноҳияи Данғара, деҳаи Хуррамзамин, ҷартепаи пешина. обуш ҳастае. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастае ки як ба як ҳуҷратхона сунат дорад. хонаҳо ҳар як кадомашон мақсад ки монтаж, катурш полни худ кардагӣ, як чанд трезор часпондагӣ ҳастае ва гирдаш полни худ маҳкама дӯстони фақат ҳамин рангу бору дарш монда, дар трезорш ҳамаш часпондагӣ нест дӯстони азиз. мақсад гирди хона полни худ маҳкамаш, катур монтаж кардагӣ, ҳамин каунтардига як 7-8-10% ҳамин корш мондагие. хоб наздикиша дӯстони азиз мағоза, масҷид чиёи лозимӣ ҳастае, лаби карон, лаби роҳи калон бо хай маълумот чахтон мегирем ва хона мегӯяд расходша мегӯяд хела бисёр кардагӣ ҳастем, дастфирошна мегӯяд сум дар коштае, нарша арзон монда. нархи хона 230 000 сомон ҳастае, боз мегӯяд муомила мекунем. промои рақамҳои соҳиби ҳамин хона ҳастае, рақамҳои мегафона кор мекунад 16 ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. маромад на шахсоне ки аз ноҳияи Данғара мехостед хонаи арзон, деҳаи Хуррамзамин, ҷартепаи пешина, обуш ҳастае. маромад хона уже қариб тайёр ҳастае, метавонед ки занг занед маълумотша гирем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае, сирочинаи қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар деҳаи Меҳнат. номи пешинааш Раисвед дӯстони азиз, яъне ки номи қадимаш Раисвед. 7 сотиқ замин масоҳат дорад ки 6 хона кардагӣ ҳастае ки обсвет ҳастае. кухни, баня дӯстони азиз, оғӯл, дарахтони мевадиҳанда, кӯли об, ду намуд об дорад дӯстони азиз. гирди хона полни худ маҳкама дӯстони азиз. документош мега 100%, мактаб, балинса, магазинамаш ҳамагӣ 150 метр болотар дӯстони азиз, яъне ки наздикии хона. хона рӯи ҳавлиш битон кардагӣ, дарахтони мевадиҳанда, ошхона, баня, кухни ва оғӯл, дарахтони мевадиҳанда дорад. 7 сотиқ замин ҳастае. обши қатъи хонаҳои баракаш 6 дар хонае. дастфирошна мегӯяд хона фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомилаи хубам дорад.
ду та рақамҳои ҳад рақамҳошон 24 соат кор мекунад. Сунад рақамҳои мегафон, рақамҳои билайна неки WhatsApp надорад. Тоқа прамои рақамҳои мегафон ахираш 21 ва рақамҳои билайн ахираш 05. ҳуҷҷат ҳамаш қоидави. ина шахсоне ки аз Хуросон хона мекофта, ина вариантҳои бениҳоят хуб, ина бо кӯча ҳамаш видеош пурра ҳастай. Нашод сумуш мегӯяд муомила мекунем, рафта хонара бинед, баъд муомила кунед срочное. Марама дигар маълумотро занг зада гирем. мегзарем ба сеюм эълони навбатӣ. дӯстони азиз, замин дар кор ҳастае ки мехаранд сумшон тайёрае. замин бошад дӯстони азиз дар территорияи Душанбе, яъне ки поёни корвон бошад хубтаракай то 100 000 сомон бошад мегар сумшон тайёра мехарад. мақсад ки 3 сотиқаи 2 сотиқаи бухай метавонем пешкаш кунем. агар хона ҳам бошад, мақсад агар арзон бошад мехарем ягон временкай обшин аз территорияи Душанбе поёни корвон бошад бо хубтаракай сумшон то 100 000 сомона тайёрае. ягон рафиқтон дорад, ягон шиностон дорад, ягон ҷодамхай дида бошен, ин ҳамин рақамода хоҳиш ки занг занед, ҳамин одам мехаранд сумшон тайёрае. ҳамин қадар доштиам аз территорияи корвон обшин Душанбе бошад, мақсад ки хеле тарафҳои баландӣ набошад, мегӯянд ки ҷои ҳамворӣ бошад бо хубтари баландӣ набошад. рақамҳои мегафони дастия кор мекунад ва рақамҳошон да WhatsApp дорад. шахсоне ки дорен ҳамхали замин ё ки хонаи арзон, ҳамин рақамда муроҷиат кунед, сумшон тайёра мехаранд. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки бо нархи арзон срочна. хона қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар Шамсиддини Шоҳин, яъне ки Шуробода, ҷамоати Дашти Ҷум, деҳаи Ҳоҷи Дара. 60 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастае ки обсвет дӯстони азиз дорад. хоб сертификат қарори хона дӯстони азиз ҳастае, мактаб 200 метр болотарак ҳаста дӯстони азиз ва боғ дорад дӯстони азиз ва 60 сотиқ дига замин. нархаш ҳамагӣ 70 000 сомон. бениҳоят нархи арзон. хоб кадомитон ки мехаред марамат қатъи боғ моғиш хона понаш кати бо темболи қарор сертификаташ ҳастае. прамои рақамҳои ҳисобшона вавилон прамои кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. Шамсиддини Шоҳин, Шуробод, ҷамоати Дашти Ҷум, деҳаи Ҳоҷи Дара. мақсад ки заминш кушта боғ дӯстони азиз, нархаш мега 70 000 сомон ҳастае. боз мақсад ки ягон сум муомила мекунад. метавонед ки маълумотҳои аниқ ва пурраша аз рақамҳошон гиред. марамат мегзарем ба панҷум эълони навбатӣ. дӯстони азиз, ба як ҳаст дига замин лозим ҳастае ки сумшон тайёрае ки мабодо агар шумо дошта бошен, хоҳиш ки занг занед. замин боша мехаранд то 70 000 сомонира аз территорияи Душанбе ё ки аз тарафҳои Ҳисор. агар хона бошад то 120 000 сомона мехаранд аз территорияи Душанбе ё ки Ҳисор. дӯстони азиз, заминашон аз Душанбе а 1 сотиқ то 2-3 сотиқа бошад то 70 000 мехарам. агар ки хонаш бошад, мақсад ки то 120 000 сомона, мақсад ки мехарам. чӣ хеле ки ман номбар кардам, сумшон тайёрае. замин бошад то 70 000 сомона аз территорияи Душанбе то Ҳисора мехарам. мақсад ки хай бо ҷои хубтарак бошад, хубае мақсад ҳамин қазошо мерасидаем. ва агар хона бошад, ягон времека, ягон зиндаги карда шавад, то 120 000 сомона мехаранд. сумшон тайёрае. мабода ягон кас дорад, ягон рафиқтон, ягон кам эълон ягон кас мебинад, агар ягон одамоне ки хеле дошта бошен, ина ба ин ҳамин рақамда муроҷиат кунед. сумшон тайёрае мехаранд. метавонед ки суратша дар ҳамин рақамҳо ба WhatsApp ҳаста роӣ кунед. сумшон тайёрае. марамат маълумота гӯш кунед, баъд ҳамида занг занед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, срочнаи хонаи душона коттедж. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар Гулбута, канечкаи маршрути 3. 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 хона кардагӣ ҳастае ки бо ремонтҳои замонавӣ обсвет ҳастае. ҳоҷатхона, ошхона, ванния, кухни, термис, кондитсионер, обши хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. беҳтарин ҳолат хона дӯстони ҷои беҳтарин дар дӯстони азиз, мақсад ки ҳама элина рафта мешавад маршрути 3 дӯстони азиз. агар мақсад ки сексиям бошад, дӯстони ба квартирам вариантҳои алишӣ дорад, метавонед ки аз Душанбе бошад пешкаш кунем. хона сумакӣ мегӯяд нархи хонара 760 000 сомон нархи хонара мондиян бо рафта бинен, баъд бо хай хутон муомила кунед дӯстони азиз. мақсад ки муомила дорад, омада бинен мегӯяд савдо мешава бо. баъд дӯстони азиз, алишӣ ба квартира ва рақамҳои билайнаш ва рақамҳои WhatsApp-аш 09 марама. шахсоне ки мехарем ё ки алиш мекунем, метавонед дар ҳамин рақамҳо муроҷиат кунем. шахсоне ки ҳамхали хонаи фурӯшӣ доред, ягон замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсул барои реклама кардан, марама дар рақамҳои болобуда 2020 WhatsApp, имо, Telegram пайваст дорем. хонаи заминаи квартира ё ки хонахарам бошад, дар ҳамин рақам муроҷиат кунед, мо рекламада мегузорем.
мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, ҷамоати Чимтол. Ҳамин хел наисе соҳибшон. Дӯстон андаки заминша намедонам ҳисоб накардиян, сотиқша мегӯяд нафаҳмидиян, нагуфтиян. Хоб 5 дар хонае, хоб хонаи навсохтае. Дар тирезаҳош часпондагӣ аста, хона мегӯяд тайёрае, нархаш 150 000 сомон. Рости гап маълумоти хона бениҳоят соҳибшон кам мақсад пешкаш кардагиян. Мабодо кадоме ки мисол айнояи Муъминобод ҳамин тарафо агар мақотон бошад, на рақамош наста мегафон, прамой кор мекунад, занг занед маълумотои пурраша гиред. Рости гап маълумотои хона кама, барои ҳамин мо ҳеҷ гуфта наметавонем, марҳамат занг занед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур, дар ҳазрати Мавлоно. Дӯстони азиз гуфтагӣ аст соҳибшон. Духонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад, 58 квадрати метри. Квадраташ кушода дӯстони азиз, бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни термоз ва тирезаҳош бо панҷара дорад аз берун. Хона ремонтҳои беҳтарин кардагӣ, ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. Боз ҳам мегӯям духонагаи кушода дӯстони азиз, дар якум ошона 58 квадрат, ҳазрати Мавлоно. хоб дастфирошро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 420 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила дорад. Нархи хона, нархи ҳамин квартира 420 бо омада бинед мегӯяд мақотон шед, арзон мекунем. Мана рақамҳои билайни ҳисобишон ахира 1608 занг занед маълумотша гирем. Арзон дар назди квартира, марҳамат, дига маълумотша гирем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар назди дарёи Кофарниҳо гуфтагӣ ҳастае соҳибшон. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 дар хона кардагӣ ҳастае ки хонаи дуошона ҳастае, проектҳои нав кардӣ, гидаш маҳкам ҳастае, обуш мегӯяд доимӣ қадди светаш ҳастае. Хонаи дуошона 5 дар хона мегӯяд ремонт дора, оне ки суратҳои дуруни хона нестае. Рости гап ремонт дора мегӯяд, ак намедонам чӣ хари ремонт бошад. хоб ошхона, баня, кухни, калидор, гирди хона маҳкам, дарахтони мевадиҳандаи навниҳол ҳар гуна ва нахай кӯчашон. нархи хонара 270 000 сомонӣ мондиян соҳибшон. бо хайр рафта бинед, мақсад ҷошон мақбул шавад, мақсад ки муомила мекунем. хоб лаби дарёи Кофарниҳо гуфтагӣ шаҳри Ҳисор да. Ина рақамҳои вабидони соҳибшон, шахсоне ки мехарен занг занед. ва шахсоне ки дар навори мо агар ягон хонаи маҳбубатона наёфтем ё ки ягон замин ё квартира, дар комментария мо нависед дӯстони азиз, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо мақсад гирифта пешкаш мекунем. агар шумо ки наёфтед мақсад ягон чизе ки лозимӣ ягон ҷо, дар рақамҳои ватсап мо муроҷиат кунед, мо ба шумо мақсад ки барои хонахаридтон кӯмак мекунем. Лайкҳоро аз навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар Қурғанинаки шаҳри Бухтарда, 14 микрорайон дар пеши рӯпарӯи заправкаи Фирдавс. Духонага квартираи дӯстони азиз дар 5 ошона қарор дорад, 52 квадрати метре. ремонтуш хай на замонавӣ, на безеб, средня барои зиндагӣ мешавад дӯстони азиз. боб свет таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос дӯстони азиз дорад дар 14 микрорайон дӯстони азиз, пеши масҷиди, мақсад ки 14 микрорайон пеши масҷиди 14 дӯстони азиз. обшид мамхел маълумот. нархи квартира 370 000 сомонӣ ҳастае, боз мегӯяд муомила дорад, ошхона, баня, кухни, консерви, термос ҳама чӣ дорад. марҳамат, рақамҳои вабилони соҳибшон метавонед занг занед. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, бояд дига қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар ҷамоати Шарора деҳаи Уртабыз, тарафи Шарора деҳаи Уртабыз. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона дорад, як хонаи калон ва дутага хонаи барак, 3 дар хона дӯстона тайёрае, бо об свет таъмин ҳастае, дӯстона ошхона, баня, кухни дорад, гирдаш пол ниҳод маҳкам. хоб об дӯстона азиз светшкати мегӯяд ҳастае. хона мегӯяд дастфирошона фурӯхта мешавад дӯстони азиз, бо нархи 190 000 сомонӣ ҳастае, боз арзон мешавад. якта калидор, як кухни, баня, дуруша дӯстони гирдаш маҳкам. хоб бисёри баъд хайр рости гап такрор намекунем, рақамҳошон ҳаста мегафон, марҳамат занг занед маълумотша гирем. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Восет, дар кӯчаи Вализода 71. хоб 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 хона кардагӣ ҳастае ки бо об свет таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос, хонаҳои зимистона, хонаҳои меҳмонхона ва хонаҳои тобистона азиз дорад, гирдаш маҳкам бо ҳамаи ремонтҳои замонавӣ, гирдаш маҳкам. ина хайдиса ки чӣ хеле стили хона дорад. об свет мегӯяд 24 соат ҳастад, дарахтони мевадиҳанда дорад, люкс ремонт кардагиае. хоб дӯстон аз нархи хонаро мегӯяд 490 000 сомон гуфтетиян соҳибшон, боз мегӯяд арзон муомила мешавад. 490 мақсад ки муомила дорад дар ноҳияи Восет, кӯчаи
вализода 7110. ина рақамошон астай ва вило кадом то ки нафаҳмиде занг занед маълумотша гирен. Кадоме ки хонаи фурӯшии замин, квартира, мошин дорад, хоҳад ки реклама мондан, марома дар рақамҳои болобуда рӯйкун реклама мекунем. Ин буд навори рӯзаи мо то видеои оянда.